Ё ки ҳай мухлисое, ки масалан мегирем, соати 12 шаб, 1 шаб ба занг мезанад: «Ака, абим хити мо қати братано ҳамҷа штагим, ман қати худа тт, қати худа туту, ин наздик гуфтаиш, ман одам умуман намешиносам, якта навашагӯ», мегӯяд. «Чанд пул метиҳед?» гуфтам. «Ҳозир», гуфта, тин тин шуд. Ҳам кошелёка даромада бинам, 4000. Сразу хеста шиму костюма пӯшидам, гӯйду телефона громкий монда, анекдот гуфтама, даромадам, гуфтам: «Як рӯз сета маст», гуфта сар кунам, бурафтем. Ҳамон боз телефонам ҳаминҷо монда, хом мерам, гӯй. Як бор гуфта намеша, ягон кас телефон карданаш мумкин де. Мехоҳед давомашро тамошо кунед? Шакли пурраи барномаи ҳаҷвии Хабиб Баҳриддинов «33 сирри хушбахтӣ» дар самонаи cw.standup.tj. Зиёда аз як соат ханда, қиссаҳои ҷолиб ва ҳазлу шӯхиҳои дӯстдоштаи шумо.